дар давоми 30 рӯзи тақвимӣ бояд ки аз муоинаи тиббӣ соли 1999 сентябр ай хизмат озоданд ё не вез не депорт нест равем бо мегардонам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед. Бародарое ки дар шаҳри Москва қарор дорем, ба шумо духтури дандон дар кор бошад, як бародари тоҷик дар хизмати шумо мебошад. номерои мобилиш мебарояд метавонед ки зангш бизанед. тамоми намуд проблемаҳои дандона худо хоҳад ҳал мекунад. ҳатман бирен бо нархи арзон дар ҳамин стоматология кортона буд кунед. дар Федератсияи Русия қоидаҳои муоинаи тиббӣ барои муҳоҷиронро боз ҳам сахттар мекунанд. се лоиҳаи қонун дар бораи дастгирӣ, назорат ва эътимоднокии тасдиқи бехатарӣ саломатии муҳоҷирон барои баррасӣ ба Думаи давлатӣ пешниҳод шудааст. инро муовини раиси Думаи давлатӣ ва раиси Кумитаи сиёсати муҳоҷирати Дума эълон кардааст. муҳоҷирон муваззаф мешаванд давоми 30 рӯз пас аз вуруд ба Русия аз муоинаи тиббӣ гузаранд. ҳар як шаҳрванди хориҷие ки ба Федератсияи Русия ба нияти кору фаъолият сафар мекунад, дар давоми 30 рӯзи тақвимӣ бояд ки аз муоинаи тиббӣ ҳатман бигзарад. ба Думаи давлатии Русия лоиҳаи қонун дар ин бора пешниҳод шудааст. қаблан ин муҳлат 90 рӯз буд. яъне пештар муҳоҷирон 3 моҳ ҳуқуқ доштанд ки бигарданд ва баъд аз муоинаи тиббӣ бигзаранд. ҳозир ҳамира 1 моҳ карданд. гуфта мешавад ки ҷарима барои саркашӣ аз муоинаи тиббӣ 12 маротиба зиёд карда шуд. яъне ҳамин ҷарима якбора 12 баробар зиёд шид. 25 то 30 ҳазор рубла дар бар мегирад касе ки аз муоинаи тиббӣ намегзарад. илова бар ин, ба гуфтаи ӯ, додгоҳҳо дар ҳолати зарурӣ метавонанд қонуншиканонро ихроҷ кунанд. ҳамчунин барои пардохти баъди муҳлати муқарраршуда ҷаримаҳо ҳамчун чораи иловагии интизомӣ барои таъмини бехатарӣ боз ҷарима ҷорӣ карда мешавад. касе ки аз ҳамин муҳлати якмоҳа дертар аз муоинаи тиббӣ мегзарад, ин гуна нафарро барои дер аз муоинаи тиббӣ гузаштан аввалан ҷаримашон мекунанд. ин буд як информатсияи нав дар Федератсияи Русия барои аз муоинаи тиббӣ гузаштани муҳоҷирон боз ҳам қиинтару сангинтар шуд. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. нафарҳое ки мехоҳанд границаи Қазоқистон сафар кунанд, ширкати Саид граница бо нархи арзон шуморо мебарад ва худо хоҳад меёрад. номерош мебарояд метавонед дар WhatsApp бинависед ё зангш бизанед, қатиш суҳбат кунед ва аз номи ма бо ягон скидка мекунам. Муъминов Асрорҷон нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. мегуфтед ҳамин сол барои зиндониҳо авф мешавад. илтимос ҳамин саволи мада ҷавоб медодед. ҳар чизе ки ҳоло тасдиқ шудагӣ нестай, мо аз пеши худмон дар ин бора гап зада наметавонем. як нафари дигар нависондае ки видварениҳоро чӣ гуфтанд. дар масъалаи нафарое ки видварения шудагиянд ягон информатсия нестай. як нафари дигар нависондае салому алайкум ака. соли 1999 сентябр ай хизмат озоданд ё не мегуфтӣ. худод ҳисоб ки агар ки 27 сола шида бошӣ аз даъват ба хизмат озод мешавӣ. рӯзу моҳша ба назар бигир ҳисоб ки худод мефаҳмӣ баъдан. Аминов нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. ба праваи тоҷикӣ Россия рафта метавонам ба мошини хидмон пешакӣ раҳмати калон. бале метавонӣ рафта, лекин ба нияти кору фаъолият бугӯй. мисол таксӣ кор кардан бугӯй, праваи тоҷикӣ ба кор намебиёяд. Иннатулло нависонда. салому алайкум ака. ман 3 апрел 27 сола мешавам. ман аз хизмати ҳарбӣ озод мешавам. бале ҳамон 3 апрелда ки 27 шидӣ аз даъват ба хизмат озод мешавӣ. Тилло Рустам нависонда. салому алайкум брат. барои аблава як видео кун. илтимос. ай чанд сола то чанд солара мебарам. насиб боша призов ки сар шидани шид, фармо ки имзо шид, баъд худо хоҳад видео мекунем, ҳама шаб мегем барои шумо. Наим нависонда. барои чӣ ин Сорбон ба ҳеҷ кас ҷавоб наметиҳад? ва фикрам ки дар ҳамин видео ма комментария мехонам фақат. Абдураҳмонов нависонда. салому алайкум ака. нашод ҳамин одамои рафтан аз аэропорти Жуковский гардонданд. отпечатки гирифтанд. шуғли аҳолида проверка кардем. меган тоза ҳай, не
виезне депорт нест. Равем бо мегардонанд. баъзе ҳолатҳое мешавад ки бе ягон сабаб шуморо мегардонанд обратно ва дар ҳолати бори дуюм сафар кардан иҷозат метиҳанд ворид мешин. боз баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки дуюм борорам сафар мекунем мегардонанд. абдуллоҳ нависонда: салому алайкум акаи солимон. 2 бор шуд менависам, ҷавоб медодем. беҳад хуб мешуд. дар Россия будам, патент карда кор кардам. вақте ки аз граница баромадам, мигратсиони картам гум карда будам. аз таможни пурсидан, гуфтам гум кардам. ва ягон гап назад. ман метавонам рафта ё ки не? ягон чӣ нагуфта бошанд, дар паспорт ягон печат назада бошанд, ягон мушкилӣ нест. як нафари дигар нависонда: салом. мегӯянд ки моҳи марта амнистия ростай. мо гуфтем ки ҳар чизе ки дар бораш ягон чӣ нашр шидагӣ нест ва аз пеши худмон дар он масъаларам гап задан ягон фоидае надорад. ягон информатсия ки пайдо шуд дастрас кардем, баъд насиб видео мекунем мегем. як нафари дигар нависонда: салому алайкум акаи солимон. ман 3 сол боз дар Россия документ надорам. рафтанам метавонам Тоҷикистон? бале метавони омада, лекин хатараш барои худат меяд ки дар ҳоли бедокумент гаштанат вақти баромадан мумкин аст запретит кунад. Қурбонов нависонда: салому алайкум ака, илтимос ҳамин саволда ответ додем. мегӯянд ки қонун биромадай, вақте як ҷода трудовой кардӣ, патент кардӣ, бояд дар ҳамон ҷо 1 сол истода кор кунӣ. агар ҳамон ҷои трудовой кардагит бирои бурай трудовойта аннулировад кунад, патент ҳам аннулировад мешавад. ҳамин гап қонун ростай? ин қонун хеле нестае ки та уҳдадори дар як ҷо кору фаъолият кунӣ. яъне пешниҳод кардан барои муҳоҷирон ки дар як ҷо кору фаъолият кунем ва дар ҳолатҳои зарурӣ ана ҳамон корфарморо огоҳ карда пеша ки баъдан шартномаи коритона бекор кунем, мисол аз ӯ корхона бароем. наим сатторов нависонда: солимон бародарҷон, ҳаргиз дасти кама набинӣ. омин. зинда ва сарбаланд бошем. раҳмати калон. омин. худованд шуморо ҳамчунин суханҳои хуб таълуқ гардонад. зарина нависонда: салом. ҳамин депортора амнистия намешида бошад? дар бораи авфи муҳоҷиронам ҳозира шудаи чӣ гап нест? як нафари дигар нависонда: ассалому акаи солимон. номери ватсап буд. савол дошта бошед дар ҳамин компютера бинависон бародар. баха нависонда: салому алайкум. чӣ хел фаҳмем, патент аннулировад шидагӣ ё ин ки не? дар масъалаи проверкаи патент мо ягон каса ба шумо тавсия дода наметавонем. яъне ки розиқов нависонда: салому алайкум акаи солимон. моро қапидан 5000 штраф кардам. 15 рӯз вақт додам. ман метавонам граница гузарам? 15 рӯз вақт барои ин додагиам хита бародар ки аз Россия берун барои, яъне хита запрет на въезд, бигем выдвореният кардагиам. як нафари дигар нависонда: салому алайкум ака. модарам дар Москва реестрда ғалтидагӣ буд. патент аз хориҷа Тоҷикистон омад. 3 моҳ нашида. метавона гашта бо Москва баравад. нафарое ки дар реестр ғалтидагиам 4 спискада дар ҳоли аз Федератсияи Русия берун баромадан бо тариқи автоматӣ номшон дар запрет меғалтад. як нафари дигар нависонда: салом акаи солимон. хизмати алтернативӣ ҳозирам ҳаст ё ин ки не? бале, нафарҳое ки мехоҳанд хизмати якмоҳа кунанд ҳозирам ҳастай. мақсад мерен ба военкомати ҷоизи истихдом муроҷиат мекунем ва корхона ҳал мекунанд ҳамонҷо. зинда ва сарбаланд бошем бародарони азиз. навори имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.